чун ҷомеа пеш меравад дар муносибатҳои ҷамъиятӣ қаллобон низ аз услубу шеваҳои гуногуни мардумфиребӣ истифода мебаранд, ки аксаран дар меҳвари он доду гирифти пулӣ меистад. аммо ҳамеша дар хотир бояд дошт, ки оқибати ҳар кирдори ҷиноятиро ҷазо ногузир аст. суди шаҳри Хуҷанд барои қаллобӣ нисбати як мард ҳукми қонунӣ баровард. гузориши навбатии барнома аз ҷараёни мурофиаи судӣ омода шудааст. суди шаҳри Хуҷанд парвандаи ҷиноятиро бо айбдории Нуруддинов Анвархоҷа Ҳайдарович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ баррасӣ намуда нисбати судшаванда ҳукм баровард. дар маҷлиси ошкорои судӣ даст доштани судшаванда дар се ҳолати қаллобӣ тасдиқ ёфт. ҳарчанд Нуруддинов ягон ихтисос надорад ва муваққатан бекор бошад ҳам, давоми моҳи апрел ва майи соли равон худро корманди мақомоти коррупсия муаррифӣ намуда бо роҳи фиреб ва истифодаи боварӣ аз ду хизматчии давлатӣ ва як раиси ҷамоат гӯё барои ифшо накардани камбудиҳои дар фаъолияташон ҷой дошта маблағи пулӣ ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода кардааст. ин дар ҳолест, ки судшаванда моҳи марти соли 2019 дар асоси моддаҳои 111 ва 237 кодекси ҷиноятӣ суд шуда бо ҳукми суди шаҳри Хуҷанд нисбати ӯ ҷазо дар намуди ҷарима татбиқ шудааст. тавре дар мурофиаи судӣ таъкид рафт, мардумфиребии Анвархоҷа Нуруддинов замоне ошкор гардид, ки аз каҷрафториҳои ӯ кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар вилояти Суғд маълумот гирифтанд. масалан, аз раиси ҷамоат бо ҳар баҳона дар ду марҳила 8000 сомонӣ ба даст меорад. ҷабрдидаҳои дигар бошанд, яке 200 сомонӣ ва сеюми 1000 сомонӣ ҷайби ӯро пур карданд. ҳаракатҳои мардумфиребона тавассути суҳбати телефонӣ сурат гирифта, баъди ба мувофиқа расидан Нуруддинов ба ҳайси шогирд ва иҷрокунандаи супориши роҳбар ба назди ҷабрдидаҳо омада маблағи маслиҳатшударо ба даст меорад. ҳолон ки шахси сеюм вуҷуд надошт ва нафари дар телефон суҳбат карда низ худи ӯ мебошад. дар асоси далелҳои зимни тафтиши пешакӣ ошкор гардида, суд Анвархоҷа Нуруддиновро дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ гунаҳгор донист. суд ҳукм кард. Нуруддинов Анвархоҷа Ҳайдарович бо моддаи 247 қисми 2 бандҳои аввали кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. ба Нуруддинов мувофиқи моддаи 247 қисми 2 бандҳои аввали кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз зудӣ ба муҳлати 3 сол бо адо кардани ҷазо дар калони ислоҳӣ дорои низоми умумӣ бидуни маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан бо фаъолияти муайян таъйин карда шавад. ҷиҳати манфии ҳаракатҳои ҷиноятии судшаванда дар он аст, ки чунин амалҳои мардумфиребона ба номи мақомотҳои давлатӣ иснод меорад. бо манзури ин гузориш аз шаҳрвандон хоҳиш ва талаб карда мешавад, ки ҳуқуқу манфиатҳои худро бо роҳи қонунӣ ҳифз намуда ҳангоми зарурат ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва судӣ муроҷиат намоянд, то ин ки ба доми фиреби ҳар гуна шахсони тасодуфӣ нафтанд.